چرا در جنگ گذشتگی‌ها را مثل قرقیزها به دنیا اعلان نمی‌کنند؟ آن میگن خدمت تا سن 29 سالگی شدید. مادامی که به 21 سالگی میرسند ویها دعوت کرده شوند به خدمت حربی. شرکت دارووری صاف سودا بخشیده به ماه شریف رمضان تخفیف خود را اعلان نمود. آیا می‌خواهی ریش خود را زیاد نمایی یا می‌خواهی موی سر از ریختن ماند یا در بدن داغ‌های سفیداری می‌خواهی نیست شوند و یا می‌خواهی خود را خراب نمایی، پس به صاف سودا مراجعت نما. اینچنین داروی الهدیه و روغن سیاه‌دانه برای همه دردها و یا کسانی می‌خواهند حجامه کنند، پس به رقم‌ها زنگ زده معلومات گیرید. دستافка به همه شهرهای فدراسیای روسیه و بیرون از روسیه کرده می شود. در حالی که داروها فایده خود را نرسانند، پول شما بازگردانیده می شود. در حالت تماس گرفتن حتما از نام یوریستیجی مراجعت کنید. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи чӣ хел бо тариқи давлати сеюм бояд шаҳрвандои тоҷикистон вориди россия шаванд ва баъдан дар идомаи суҳбат комментарияҳое ки равон кардагем, савол додагем, ба саволатон ҷавоб мегардонем. то охири навор бо диққат тамошо кунед. бародарони азиз, як чизи дигара ба шумо хотиррасон мекунам, камтарак вақтона мегирам, узр. дирӯз мо ба қурған рафта будем, яъне ки ноҳияи хӯросон ҳам бигем хато намекунем. агар ва як оилае ки ба кӯмаки мо шумо ниёз дора ба навор гирифтем, партофтем дар канал. видеои пештарамона марҳамат бидорен тамошо кунен, боз хитон мефаҳмем ки оиди чӣ мо гап задестем. ва дар ҳамун комментарияҳо чандин нафаро навистанд ки мақсад иқадар раҳ шумо рафтен, ба хонашона рафтен, барои чӣ ягон чизе харидорӣ накардем, дар ҳоле ки шумо рафтен вора ба навор гирифтен. илтимос хоҳиш мекунам аз пеши хитон ҳамин гуна суханҳо наген, чунки ман шахсан худам нахостам ҳамун ҳолате ки мисол ягон маҳсулот харидорӣ кардагӣ будам, нахостам ҳамун ҳолата ба навор бигирам ва дар интернет бигзорам, чунки вақти ба наворам мегирӣ боз ҳастанд нафарҳое меган те чӣ ба чизи хайр кардагӣ та сиёмка мекунӣ мепартои. ман ҳамин чизоро фикр кардам ва гуфтам ки ин чиза ман бидонам, худо бидона ки ман чӣ бурдагиам ба хонаи ҳамвора. ба ҳамин хотир навор гирифтагӣ нестам. ҳамура хоҳиш мекунам дар ин маврид сухани бад наген ва бидроен шумоам саҳми хитона дар ҳамун кори хайр бигзорен, дастгирӣ кунен. акнун шурӯъ мекунем мавзӯи асосиро. бо фармони ҳукумати федератсияи россия аз 14 апрели соли 2021 таҳти рақами 963 федератсияи россия як фармони нав ворид карда шуд оиди шаҳрвандое ки аз хориҷа ба федератсияи россия меоянд. яъне ки таҳти рақами 963 аз 14 фармон оиди ҳамин ворид шид ки муҳоҷирон, шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд ки бо тариқи давлати сеюм вориди федератсияи россия бигарданд. тибқи ин тағйирот шаҳрвандони тоҷикистон ки тавассути хатсайрҳои мустақим аз кишварҳои транзитии зерин ворид мешаванд, бидуни пешниҳоди асосҳои иловагӣ ба федератсияи россия пазируфта мешаванд. озарбойҷон, арманистон, ветнам, олмон, юнон, миср, ҳиндустон, қазоқистон, қатар, сербия, сингапур, танзания парвозҳо бо русия маҳдуд аст. яъне ки ана ҳамин шаҳрҳое ки мо номбар кардем парвозҳош кушода шидагӣ нестай бо федератсияи россия айни ҳол ва агар шахсиятҳое ки тоҷик ҳастанд дар ҳамин давлатҳои номбар кардаи мо қарор дошта бошанд, аз ин давлатҳо наметавонанд ки давлати сеюм гуфта ба россия ворид шаванд. бисёре аз нафарҳо саволҳо пешниҳод мекунанд оиди аз узбекистон ва қазоқистон ба федератсияи россия рафтан ё ки аз қирғизистон. мутаассифона бародарони азиз, чӣ хеле ки мо айни ҳол гуфтем, аз қирғизистонам намешава рафта ва аз узбекистону дигар ҷош рафта мешава. ба ҳамин хотир ҳамин чизоро ба назар бигирен. давлатҳои номбар кардаи мо агар ки ҳамунҷа қарор дошта бошанд ё агар бихоҳем ба воситаи ҳамин давлатҳо ворид шавем ба россия, мутаассифона намешава билет харидорӣ накунен. аз ҳама роҳи осонаш ҳамияе ки аз тоҷикистон билет харидорӣ мекунен, прямой ба федератсияи россия сафар мекунед. ва ба мисли вақтҳои пештара ҳар касе ки бо тавассути давлати сеюмам вориди россия шудан мехоҳад, ба вай лозим аст маълумотномаи тиббӣ на камтар аз 3 рӯз пеш бояд дастрас кардагӣ бошад ва маълумотнома бояд бо забони русӣ бошад.
акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро бо диққат гӯш кунем. ҷураев азизҷон нависад: салом акаи Сорбон, баъди 10 рӯз ё ки баъди 14 рӯз ба мо боз аз ин аҳволи хонадон хабар медодед. Хеле хуб мешуд. иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки боз аз вазъиятшон хабардор бошем. дар инҷа бисёре аз комментарияҳо оиди ҳамун навори дирӯзаи моан ва ҳар кас фикра ақидаи хича баён кардагӣ, суханҳои хуб қайд кардагӣ ҳастанд. баҳри мо ва баҳри аммо хоҳарак аз ҳаматон миннатдорам, бародарои азиз, апаҳо, модаро. ташаккури зиёд барои дастгириҳо ва барои видеои моро тамошо карданд. Эскабаро нависта: юристи ҷей, дар ҳамин роликот срочно нанавис. гап нест бародар. Исроил нависта: чаро дар ҷанг гузаштагиҳоро мисли қирғизо ба дунё эълон намекунанд? Ин лозим аст. бародари азиз, аллакай ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кардагӣ ҳастад. видеои пештараи моро ҳам даромада тамошо кунӣ. 1-2 рӯз ё 3 рӯз пешниҳод кардагӣ бидем ҳамун видеоро, ё ки ҳамин сайтҳои иҷтимоиро бидро кофткоп ҳастай ҳамаш. Фараҷа навистай: салом алейкум созен, акаи Сорбон, чандин маротиба мешава менависам илтимос ҷавоб те. Уральский авиалиния бе ягон основания клуб нижний омада мешава пешакӣ. Раҳмат брат. бародари азиз, дар ҳамин бора ма 10 бора 20 бора гап задагӣ ҳастам ки мақсад ҳастай ҳолатҳое ки ай клуб ё ай хуҷанд бо тариқи Уральский авиалиния мераванд ба Россия, боз мегардонашон, яъне ки обратно мегардонашон ва боз бештар ҳастай ҳолатҳое ки аз клуб ё ки аз хуҷанд бе ягон монеагӣ, бе ягон асос вориди Россия мешаванд. агар қонунӣ бигирӣ, қонунӣ танҳо аз шаҳри Душанбе ба Москав парвозҳои доимӣ кушода шудагӣ, вале аз хуҷанд чӣ хеле ки ба мо маълум аст, ҳаррӯза 4-5 рейс ба Федератсияи Россия ба анҷом расонидастанд. Муроҷон Ёқубов нависад: ассалому алайкум бародар Сорбон, аз номи кулли мардуми ворух миннатдории мо мардуми ворухро ба ҳама он бародароне ки аз ҳар гӯшаи ватан моро дастгирӣ карданд бирасон. Бародар, илтимос ҳамин комментарияи мара бихон. Миннатдории халқи ворух ба ҳама нафарое ки дастгирӣ карданд, чи рафтанд ё ки чи ягон сухани хуб гуфтанд, умуман дар бари мардуми ворух буданд. Инай бародармон ба ҳамашон миннатдорӣ хича баён кардаем. Ғоиб Назаров нависад: салом алейкум сози брат, чанд бора менависам ҷавоб наметаҳед. ҳамин филмда номеротона гуфтен, ман сахранит када гирифтам. ватсапаш бирома телефон кардам, ӯ дига кас буда. Чӣ ба ӯ номерои ки буд? ӯ номерои ман набуд бародари азиз, номерода занг назанед. Лаешопа нависад: бародар, номи программаро бигӯ, чӣ хели программа и оиди переселения гуфтаисад. бародари азиз, модоме ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бошӣ, ба сафоратхонаи Россия муроҷиат мекунӣ барои переселения кардан, ҳамунҷа ҳуҷҷатгузорӣ кардани шумо лозима, яъне ҳуҷҷатҳои лозимиро ба шумо меган, ҳамонро пешниҳод мекунед, баъдан интизор мешед. Сомон Қосимов нависад: акаи Сорбон, касоне ки коллеҷ мехонанд сеюм курс 21 сола шуданд, онҳоро аблава мебарад, илтимос ҷавоб медоден. ҳоло курси 3 буд нашудааст. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои хизмати ҳарбӣ дар як моддаш гуфтагӣ аст ки шахсиятҳое ки коллеҷ мехонанд, модоме ки ба 21 солагӣ мерасанд, вайҳо даъват карда шаванд ба хизмати ҳарбӣ. яъне дар инҷа аз 21 солагӣ гуфтагие ки даъват кунен шахсиятҳое ки коллеҷ мехонанд, лекин ба назар мегиранд призовша. мисол мегирем, агар ҳози призови баҳория ва шумо курси 3 тона буд кардагӣ нестен ва модоме ки буд мекунен ҳамин моҳи майда, аллакай дар моҳи октябр шуморо даъват мекунанд. дар инҷа моҳҳоро ба назар гирифта баъдан даъват мекунанд. Юнус Хоҷаев нависад: писари калониям дар 18 август нав 18 сола мешавад. ба ноябр даъватнома медиҳанд ё ки ба май? Ташаккур. албатта ки дар ҳамин моҳи октябр ба номи фарзанди шумо аллакай даъватнома меояд. Расул нависад: салом Сорбон, дар бораи переселения гап задед, аниқтар ба куҷо муроҷиат кунем, аниқтар мефаҳмонед? И танҳо ҳамун як ҷое ки ман гуфтам, ҳамун ҷо муроҷиат мекунем. посольствои Федератсияи Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ва дар оянда баъдан марказҳои навшон кушода мешавад, мисол дар Хатлон, дар вилояти Суғд, баъдан уҷоҳо ҳам метавонед рафта муроҷиат кунед. айни ҳол танҳо дар шаҳри Душанбе посольствои Россияда муроҷиат карда мешавад. тамом. Брадиага Таҷмикс нависад: салом алейкум акаи Сорбон, меган хизмат то синни 29 солагӣ шид, илтимос ҷавоб те ака, пешакӣ ташаккур.
не бародар хизмат даъваташ то 27 солагӣ. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотонро пешниҳод кунед ва агар касе ки ба саволи худаш ҷавоб нагирифта боша дар инстаграми ма бидроед саволотонро равон кунед, ҷавобтон мегардонам. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.